خالاجان اوچه میگه کی بیان آموشونه بندم را اوچه تا گو که حاضر می بیام مایلش خوب موفق 20 minut past میرسم خب 20 minut دادم اکتاب میشم معلومه бачам имрӯз маҷлиси падару модарон буд аз пушти ҳамин телефон ман гап шунавидам илтимос телефоната дар хона мон рав мактабта нақс хон туғриаюча шумо ҳаёт ақибда як бор буроин берун абини асри 21 аюча шуморо дар асри 21 ҳамин телефонҳо чунон ба пеш бурдае ки иззату ҳурмат дар асри 20 монд уча лабай учаҷон самир ин кӯдак аллакай калон шудае ба гуфти худаш дигар гапи моро гӯш намекунад телефона тиенша уча алло бо фаҳмидем ки дар мактаб хулиганӣ мекунӣ ака ами уча ма намедонӣ ай паша филм месӯза ман хулиган нестам ман зури мактабам гудак бо ту зури мактабӣ даҳанта об гардон ба номи учама бигир фаҳмидӣ зур фақат худовандай тамом рава ақиби дарсо чав фаҳмо биё ака ба гап мезанем ма уча маи гудака баи пеш мефаҳмонам хоб биё учаҷон дер шидисай майлаш худата эҳтиёт кун бачам майли хай уча Так, здравствуйте. Здравствуйте. Спокойной ночи. Что? Так, а ну сели все. А ну-ка, выходи сюда. Выходят замуж. Сейчас пойдем к директору и там будем разговаривать. Останови автобус, я прыгаю. Я тебе покажу твой автобус. Не научили тебя здороваться, дома научат. Здороваться с родителями. Бессовестный. احسان دریاداری شروع که هم داده بودن اگه نازه در بیرون راه گذاشته استادن کنی شو در بیرون هم میزنیم شو лабай уча ҷон самир ҷон лабай уча ин додари беақлит боз чӣ гуноҳе кардай бо чӣ проблема кадай аз милисахона занг задан биёен гуфтам ман як хона мерам либосо малиш мекунем мебиём мерем майли бачам эҳтиёт кун майлаш уча ҷон и гудак ай хулиганиш намонда парвардигоро аз ман чӣ хатое сар задааст ки ин фарзанди ман ба ин роҳ рафтааст гӯш кун додар ин гуноҳе ки ту кардӣ аллакай дар назди қонун ҷиноят аст мо кормандони милитсия инсонем шири одам хӯрдаем мутобиқи қонун як бор туро огоҳӣ медиҳем ҳаракат кун ки ин корҳо дигар такрор нашавад фаҳмо хуб хез як бор назди тиреза биё вай зан кист учама
он ҷавон кист? акамай дидед аз пушти шумо киҳо меоянд? модар, бародар. кани он чӯраҳое ки аз пушти онҳо рафта ҷанг кардию худро доғдор кардӣ. дасти мардонавор деҳ ки дигар ин корҳо такрор намешаванд. ваъда медиҳам сардор. бачам и келин чанд рӯзай на занг мезана на мепурса. нағзай созай як се-чор рӯз шид ки хона шундай очаш мазаш нест. очаш касалай ҳамин сабаб хона шундай. шуморо пурсидеса буд холам нағзай созай гуфта пурсида будактон. ай ҷабр омадем ма камакак асабон мондаи хонараон камтар дам гирам ба мебиём хобуча. майлаш. салом алейкум. салом алейкум сардор. салом алейкум. ассалом. модарҷони азиз, эҳсон ваъда дод ки дигар ин корҳоро такрор намекунад. ҳамин хел не эҳсон? ҳазор раҳмат ки шумо кормандони милиса ҳастен. саломат бошед модарҷон, мо ҳама вақт ба хизмати модар ватан омода ҳастем. худованд ҳамеша шуморо дар паноҳаш нигаҳбон саломат бошад. бошед, худо нигаҳбони шумо. хуб сардор. саломат бошед, раҳмат. саломат бошен. саломат бошем писарам. худо оли ма қатити нигаҳбонат. ба дар хона гап мезанам. фаҳмо меравем. алло салом алейкум холаҷон. алайкум салом писарам. назин хола созин саломатиё хуб? хубам бачаҷон. набирачам соз аст? меша соз. тинҷӣ буд писарам? дирӯз хона рафта будем холаҷон гуфтан осоишгоҳи шанбарӣ рафтагин истироҳату чӣ хел? беҳтар худамро нақс карда истодам. худо соз бошен. холаҷон бахшиш камтарак ташвиштон метиём. бовар кунӣ як-ду рӯз шид ҳамин духтарчатон якчанд рӯз мешава ки ҳамин ғур-ғур ҷангу ҷанҷол ғур-ғур ҷангу ҷанҷол. хай худо ба шукр ҳамин кор назай як тиканон ёфта хурдесем даҳани дари ҳамсоя намерем. ҳамин ин нест ана ихе падари ман ихе мо анихе калон шудагим зиндаги мо ана ихе ма вақт шуда ихе набудум ма ҳози ихелим гуфта ҳар рӯз я проблема мекуна я чида ҷангу ҷанҷол. охи холаҷон вақт шуда падаруш мақсад шавҳари шуморам сумдор таваллуд шидагӣ набуд ку. хай оҳиста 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 ба ҳама шид. оли морам ёшем ҷавонем бо оҳиста оҳиста ҳамаш мешава. худованд саломатира тия вақти хуша тия. бовар кунӣ имрӯз очам пурсид ки келин дагиҷоя чанд рӯз шид занг намезана. ма гуфтам ки очаш мазаш нест хонашон очаша хабаргирӣ рафта. бо кӯдак овардай хонаи очам дамондай хестай рафта. ина 3-4 рӯз меша холаҷон трубкаша намебардора гап намезана. бачаҷон ҳоли ман занг мезанам мефаҳмонам. хай ку хола шуморам ба ҷои модари занг зани насиҳат кунӣ рав зиндагӣ тақа аяқиби зиндагӣ чав ҳамаш мешава. худоҷон саломатира тия. писарҷон ту зиқ нашав. ҳозир ман назирая занг мезанам насиҳат мекунам. аз пагоҳ рафта аз пайи зиндагиаш мешавад. майлаш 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 холаҷон истироҳати бо фароғат бахшиш. ғамтон додум ташвиш додум бахшиш. ҳеҷ гап не писарам. майла холаҷон майлаш саломат бошен. хуб бачаҷон. салом сабирҷон. нағзи дурустӣ? коро хубай? саломатӣ нағз? худо ба шукр акаҷон. барои рохатгирӣ омадӣ? бале акаҷон. камбудиҳое ки буд камбудиҳоро ислоҳ кардӣ ҳамаша? ягон камбудӣ нест. ҳама чизҳо ислоҳ шудагӣ? ҳама тоза ягон камбудӣ нест. муштариҳо ҳама розиянд. ҳама чизҳое ки талабота ҳаст иҷро шудагӣ? ҳама иҷро шудагӣ. ягон камбудӣ нест. ин бисёр хуб аст.
فقط یک چیزی وعده کرده ات را فراموش کرد. چی وعده اکاجان؟ یک بار دیگه در خاطر بیاره. همه کمودی و همه وعده کردگی و توری شدگی؟ اوه آشی وعدگی چی شد؟ اوشا میگی اکاجان. امروز کار زور شود ششلیک میریم اکاجان. اوشا چو میکنی؟ با تو براری کار. سلامت باشی اکاجان. سلامت باشی. روی سفید. آباد باشی اکاجان. خدا نگهبانی شما. خب براری کار. سلام علیکم. سوزی خوبی؟ اکا سوزی خوبی؟ میشه سمیر سوزی خوبی سلامتی خوب خط سرگیری اومدیم. خط سرگیری اومدیم. از روزی که تو کردهی مشتری ها مدن نمیرسد. اکا الدین خداوند گفته ایت حرکت ایما برکت. براری کار بچو. رحمت. سغرچه هوشیوره. خیلی میتونه اوشه و شوخی. اپا جون یک هفته پس توی دختری خالامای کورتا گرفتین؟ خواهر دارم چی غم دارم. اپا جان انا این توفلیو را ما برای شما خریدم. اوه انا این توفلیوی نو پوشین و توفلیوی عروسیتون دیگه نپوشین. با همون توفلیوی عروسیتون با پیر نشوین. توفلیوی عروسیتون با یگان کس تحفه کنین. رحمتی کلانی قد توفلیوی خوش رو گرفتی. اپا جان ما توفلیوی خریدم. اپا مگوین ای دوبای کرتش روان کنه. مایلی اپا جان او جان دادر خونت میری؟ ها میرویم. اینا حوزی ما تمام کدم حوزی میرویم. ما کور رفتیسم برام تونا. مایلش اینا حوزیر میبیام. نظیره؟ لابای دادا جان. بچم کرته های ما رو اوچو کردی؟ ها دادا جان تیار حوزی میبیارم. خدا عمر تا دراز کنه بچه. خدا بخت دیه بچم. دادا جان لابای کمتر در زندگیمون کمکمون میکردین. یک دو مشکلی هست. با چی مشکلی های بچم؟ سمیره نه اونقدر کروش خوب است وزیر. دختر جان خونه خریدیم دادیم تو نه. با چی مشکلی های آخیر شوهری تو یگان جا کار میکنن نمیکنن. با چی مشکلی های آخیر نفهمیدم. هیچی در کار نیست دادا جان. رحمت هیچی در کار نیست دادا جان. رحمت نظیره سلامتی تو نایتوب کنین. ما هیچ نفهمیدم ای دختر. алло лабай уча ҷон. бачам самирҷон созӣ? нақ соз уча. шумо хуб? ҳа раҳмат. бачам холаи саида бемор шидай. холаи саида? меомадӣ ҳамура хабаргирӣ мерафтем. озӣ мебиём уча ҷон. майли бачам барвақттар биё. апаҷон мошина нав гирифтам чӣ хелай? зур муборак шава додарҷон насибат куна. раҳмат апаҷон. чӣ хелай самир дамета аҳ мегирӣ? илтимос як хонае гирифтен як умр таъна мекунен бо мошинаш. зиқ нашавед ҳамаш хуб мешавад апаҷон. хайр рафтем. алло салом алайкум. чӣ хели занакҷон? созӣ саломатиё хубай? ба хона рафта истодам. расидам занг мезанам. авзод беҷо тофтестай. дар хона расидам бад суҳбат мекунем. хай ҳар корда беҳуда баҳуда зиқӣ накун. рав барвақттар кӯдакаги хона рав. бегонӣ ман мебиём. хоб майлаш хуб майлаш. салом эҳсон. бачаҳо литсеи пеши магазин дастидагия намерем ҷошонда шинонемшон. гӯш кун фарух биё дига ҷанг намекунем. аз паи дарсхони мо мешем. ин корои мо ҳамаш дурӯға оқибат надора. бачаҳо як чизи ҳаётон набурорен. оянда тоҷикистони азизи мо ватани азизи мо аз мо умед дора.
о бачо эҳсон ба тани кшидай ку дасти мардонавор деҳ ки дигар ин корҳо такрор намешаванд. хуб сардар. ростат мега мо бояд як коре кунем ки пага падарои моро раҳмат бигӯям. чӣ гап аст дар ин ҷо? шумо дарс надорен? ҳеҷ не усоҷон, занга юз медироем. кане тез ба дарс даромадем? рафтем бачаҳо. зуд. Заходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Говорят, когда младшие просят прощения, то старшие обязательно прощают. А за что? Вы же все сделали правильно. Теперь вы пришли просить прощения? Значит, вы осознали, что вы не правы? Теперь вы понимаете это? От большой любви мы делаем замечания. Мы просто вас учим жить. муаллимаҷони азиз, шумо барои ман ҳам роҳбари синфам мебошед ва ҳам муаллимаи забони русӣ. акнун фаҳмидам ки ҳаққи омӯзгор аз падару модар ҳам боло будааст. аз ҳамин рӯз иборатан ман шуморо ҳамчун модарам дӯст медорам ва иззату эҳтиром мекунам. Ну хорошо, что ты все понял. Значит, в жизни у тебя будет все прекрасно. Дай Бог тебе удачи. Спасибо, муаллимаҷон. Удачи. Да. сафаралиҷон меҳмон меояд аз хитой. ягон ширкати рентакар медонӣ? ягон проблема нест. ҳамватанони худамон ширкати рентакар доранд бо номи лосалимо дар ҳамин шаҳри дубай. тамоми нақлиётҳои замонавиву моделҳои ҷадиду охиртарина ҳамаша доранд. бо махсусан барои шаҳрвандони тоҷикистон бо нархҳои арзони махсус пешниҳод мекунанд. метавонем ҳозир равем? No problem. агар хоҳӣ ҳозир меравем. ҳозир медроем, ҳал мекунем, мошиноро мегирем. алло, нағзин шумо апаҷон? раҳмат, соз хуб, худат созӣ? нағз, худо ба шукр, раҳмат. худат созӣ, бачат созай? меша соз апаҷон, ҳама хуб. вақтона зиёд намегирам. апа, агар тонин ягон материали хуб аз дубай барои тӯи замира ба ман равон кунед. хоҳарҷон, ҳамун шура барои чӣ кардае ки фақат ҳамин чизоро аз ман мепурсӣ? вақташда ман гуфта будамад ки охи шунак биё бизнеси хитак. корои хитак? ана имрӯз омадӣ дар азоб мондӣ. фаҳмо. хубаш равон накунед. ду гапои хунуктона назанед, майли? майли хоҳарҷон, хафа нашав. чизе дар кор айта мехарамта. то кай ман аз пушти ин шавҳари бепу аз авлодам гап мешунавида бошама? салому алайкум апа. ва алайкум салом. бахшиш як чӣ пурсем мумкине? майлаш пурсен. ҳамин нафаре ки ҳозир шумо қатишка абзадин хоҳарчатон мешавад? ман шумода як чӣ гуфтаниям. апа бовар мекунӣ беҳтарин зан ҳамон зание ки шавҳар дора, хонаву дар дора, фарзанд дора. бойгарии зан ана ҳамин чиҳое? мефаҳмед шумо ин пулу мол ин ҳамаш чирки дасте. барои ҳамин имрӯз ки шумо дорен хоҳарчатона дастгирӣ кунед. худованд шумо даида зиёд метия. бо рӯзе мешава ки хоҳарчатон шуморо дастгирӣ мекунад апа. не ман мекунам, фарзанди падармай чӣ ба не? як шӯхиш кардам. саломат бошен. чӣ хизмат кунем? ин беҳтарина. масъалаи мошино. мошинҳо дар поён тайёранд. Сафаралӣ ба ман занг зада буд. мушкил нест. фақат як имзои шумо.
мошинҳо поён дар шуморо интизоранд. саломат бошен. раҳмат. саломат бошен. майлиш бародари азиз, худо нигаҳбони шумо бошад. хуш омадед. майлаш нағз монед. дугонаҳо, фарзандҳоямро бо машаққатҳои зиёд калон кардам. аммо имрӯз ба қадрам нарасиданд. Плохо и одиноко, и плохо у кого есть дети и не обращают на нас внимания. Очень плохо. Вот. Бепадар калон кардам, ҳамаашон хурд буданд. дар се ҷо кор кардаму фарзандҳоямро хӯрондаму пӯшондам. лекин имрӯз калон шуданду модар дигар дар кор нашуд. соҳиби дову дастка шуданду модар дар кор нашуд. хай дар куҷое ки набошанд, худо нигаҳбоншон бошад. асло мисли ман хорузор накунанд онҳоро. У меня совсем никого нет. Сколько лет вы здесь живете? Да, давно я здесь живу. Давно. Очень давно. Родители у меня все умерли. Я осталась одна. И дети умерли. Худо рахматшон кунад. Так получилось, что Бог мне сказал: живи. хайрият пушту паноҳам дорем. Давлат мора намепояд. Ҳеҷ вақт. шукр мекунем. шукр. ҳукумат ғамхори мостай. дунё осмон баланду замин паст. кошки ба фарзандонам шири саг медодам ки имрӯз вафодорам мешуданд. хеле ки мегӯянд як модар 10 фарзандро ба оғӯш гирифта метавонаду 10 фарзанд як модарро ба оғӯш гирифта наметавонад. чӣ хеле ки ба модар кардаанд, ай фарзандои худшон мебинанд. ассалому алайкум. ассалому алайкум. назми дурустми? саломатиётон наз? Рахмат, ҳамаш хуб. Как вы, Лидия Александровна? Все нормально? Все нормально, все хорошо. Спасибо вам большое за все, за все. Ягон камбуди нисми? Не, ҳамаш наз. Никаких жалоб. Все хорошо. Все нормально. Агар ягон камбуди бошад аз ҷиҳати саломатӣ, утоқи ҳамшираи Шавқат муроҷиат кунедон, фишоратонро чен мекунанд ва маводҳои доровории заруриро ба шумо таъин мекунанд. Пас аз 1 соат хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мешавад. Марҳамат ба хӯроки нисфирӯзӣ. Лидия Александровна, через часик будет готов ваш обед. Пожалуйста, приходите на обед. Большое вам спасибо. Рахмати калон. Спасибо большое. Удачи. тамоми ҳуҷҷатҳои бошандаҳоро тайёр карда монед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бахшиш муаллимаҷон, мо назди апай Саида омадагем. Дар куҷо бошад? Марҳамат, ба ин утоқ гузаред, дар он ҷо нишастанд. Ягон камбудӣ бошад, марҳамат гап занед. Майлаш, раҳмат муаллимаҷон. ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки тайёр карда мешаванд, ба пуррагӣ аз шӯъбаи кадрро гузаронед, онҳоро ба ман пешкаш намоед. хуб шудааст муаллима. Ассалому алайкум. ассалому алайкум. вай дугонаҷон. худат нағз. саломатият хуб. ой бачаҷонам, саломатият хуб дурустен. Нафаҳмидем. Ба шумо чӣ шуд холаҷон? напурс бачам. шинед дугонаҷон. Шинед. нағз дугонаҷон. шукр холаҷон, шумо нағзен, дурустен. саломатият хуб аст. раҳмат бачем, ҳамаш нағз. наход ки маро шумо дар ҳамин ҷо хабаргирӣ биёед. рӯзи сахти ман. маро фарзандонам нигоҳ накарданд. апай Саида, роҳ афтода нашавед. келинатон дирӯз гуфт ки холамро рафта меорам. ҳамин қадараш ҳам гуфтанд. раҳмат. то омадани вайҳо ки зиндаю ки мурда.
мурдани ҳамун фарзанд беҳ ки ҳамон қадар дову дастка дошта бошӣ модара дар хона бепарастон боша. ман ҳамин қадар бо машаққат онҳоро калон кардам, дар се ҷо кор кардам, азоб кашидам, дастонам обила карданд, лекин ман онҳоро хорузоршавӣ намондам. онҳо маро дар давраи пириям хорузор карданд. чизе кади бар падар ӯро бини аз писар мегӯянд. рост писар имрӯз нисбати шумо карданд, келино карданд, пага аз келиношон мебинанд. пага ва ёрам фарзанд доранд холаҷон. ох господи, дар куҷое набошанд ман дуои хуб медиҳам, дар куҷое набошанд сиҳату саломат бошанд, фарзандакҳои хуб ба дунё биёранд. набераҳома пазмон шуданд. худо ба шукр ки давлат ҳаст, ҳукумат ҳаст ки бо ҳамин хел модароро нигоҳ мекунад. раҳмат ба ҳукумат, раҳмат ба ҷаноби олӣ. ана дирӯз он кас ба аёдат омаданд, бо ҳамаи мо ҳам суҳбат шуданд. дили гумон мекунед ки дили он кас зиқ нашуд, ҳатто он кас барои ҳоли мо, барои фарзандои мо ки мо фарзанд дорему дар ин ҷоем нафрат хонданд. бовар кунед ҳамон касам аз одам ба дунё омадааст. модаракатро эҳтиёт кун бачаҷон, ҳеҷ вақт хорузоршавӣ намон. очаҷоне, ҳами акай ҷамшеда мегӯ, и қадову дастка, и қатарабхона нахоҳ як очара нигоҳ карда натунӣ, баре дар хонаи пиронсолон монӣ. мурдани шумо ури фарзанд бе. бачам, ин хел нагӯ, худо ҳидоятшон кунад. бачаҷон, мевагиёро гирин, иниш хурукай. бачаҷонам, инҳоро эҳромҷон дабар. мевагӣ доранд, надоранд? шумо гирин ва ё доранд мевагӣ. хай очаҷон, мо кор равем ки дер мешавад. бачам, сафари нек, барори кор, худо нигаҳбонат бошад. омин. майлаш, хоб очаҷон. салом алейкум ака Самир. о шурик, сөз акаҷон тенҷӣ? хона барем охи. тоқато қамихир акаҷон. биё барем рачка дар кор шава барои ту ташкилӣ мекунем. гамгес акаҷон. дома наз нигоҳ кардести? камерора нигоҳ кардести? чибанги акаҷон? камерора нигоҳ ку, даҳани дара наз нигоҳ ку. гамгес акаҷон. ассалому алейкум занакҷони ман. салом алейкум. ман нафаҳмидам, одам бояд шавҳарша ҳамин хел пешвоз гира? бояд чӣ хел пешвоз гирам? туфлима хоҳарам хара, куртама апам хара. и хели шудорӣ ба ма чӣ дар кор? занакҷон, ҳамин худат набудӣ мегуфтӣ ки мардак Россия нарав, ягон давлат коркунӣ нарав, як тика нон ёвем қатъиян фарзандак мон дар болои сари ҳамин бачаат бошӣ. ин рӯз шида бо қатъи ман хеле гап мезанӣ. эҳа, ҳарче ки ҳамин як хонара падарам харида будай, агани бо ту ворид шуд дар кӯча мемонем. чӣ ба вақт шида наистоди хизмати очаи мара кунӣ? чӣ ба дар хонаи очаи ман наистодӣ? хебиё равем мардак хонаи падари май падаркам кадай, хебиё равем 1000 бор каштари мара гирифтӣ, хестӣ омадӣ месtoди хизмати хуштоманд мекардӣ? имрӯз мара миннат намекардӣ? ёфтӣ ту ҳами гапа. намефора чор тарафат қибла. равзани ёв ки хизмати очата куна. ман дига қатъи зиндагӣ намекунам.
نبرو نبرو برو برونای تن بشوی کاخشیدن آسانای سمیر بای اوی در این نمیشم چی میکنی در اینجا سمیر جان سمیر جان سمیر جان همین یک عمر زن گفتی فرزند گفتی خانه در گفتی آخی همو زن و فرزند همو رفته در گورت نمیدرویم همو دستگیرت نمیشوند اماک خطا میکنی چه زنی خوب یک دولت ای فرزند خوب نعمت خداوند ای اگر ما فرزند خوب تربیه کنیم اگر فرزند کلان میشه نامبرداری پدر میشه و نامبرداری وطن میشه و فرزند خودش در گور نمیدرویه فرزنده که ما نقص تربیه کردیم اگر در نمازش که یک دعا کرد انمون دعای اوای میبیه در گوری ما میدرویه امک جون سمیر جان اما همسایه‌ایم هر بیگم میبینم کنه احترامی همو کلی نه جنگ و جنجالاتو نه میشنوم کن بچه جان سمیر جان همین در بکشو خیر سمیر جان زنده باش مایلا احتیاط کنی خطونم زندگی پستی و بلندی ها داره پگه نشوه که با نگفته بلیگو سمیر جان یک کاسه آب باشه نانی قاب من با تو باشم زنی وفادار و صادقه خواهم شد باور کنم ایها هرچه که همین یک خانه را پدرم خریده بوده اگری با تو وریشو در کوچه میماندیم
гуфти ту ҳами гапа намефора чор тарафат қибла равзани ё ки хизмати очата кунад ман дига қатти зиндагӣ намекунам бачаам тинҷия дар ин шабӣ тинҷия уча чӣ шуд очаҷон бо ин зани беақл дигар зиндагӣ карда намешавад тоқатам тоқ шуд бачаам дар вақташ гуфта будам ки онҳо оилаҳои сарватманданд почаатро ба чени курпаат дароз кун додувоят оламро гирифт гӯш накардӣ нав насиҳатҳои ман ба гӯшат даромад хотири эҳромҷон ақлатро кор фармо ӯро ятим накун ӯ ҳоло ҷавон аст ҳамааш хуб мешавад очаҷон дар вақташ ман хаёл кардам ки ин мара то охира дӯст медорад дар ҳама пастии баландӣ зиндагии қатъӣ май бовар кунем дили ҷигар ма хурдай охай худо ба шукр ҳамин таксида ҷимидестем ҳазор бор шукр ягон камбудӣ нест чени ризқ рӯзӣ зиндагӣ ҳаст ёфтесем хурдестем шарт нест ки акамо ҳамун ранги миллионер зиндагӣ кунем хонара падари ман харидай хонара падарат харидай вақт шуда чӣ ба наистоди дар хонаи очаи ман зиндагӣ кунӣ чӣ хонаи очаи ман чӣ камбудӣ дошт биё равем дар сексия зиндагӣ кунем биё бирем хона фарқш чӣ хонаи туву ман намешава оча дигар қатъи духтар зиндагӣ намешава ин духтар дар ҳаёт духтари хуб набудай оча дар ҳаёт як бор хато кардем очаҷон бачаам ҳоло ӯ ҷавон аст меҳрубонӣ кун сухани хуб гӯ зан аст ба меҳрубонӣ ниёз дорад ҳамааш хуб мешавад дар вақташ дилашро ёфта будӣ боз меҳрубонӣ кун дилашро ёб оянда ҳамааш хуб мешавад агар хоҳӣ дуои маро гирӣ ӯро ятим накун хез рав пеши зану фарзандат зиндагиатро хуб кун ҳамааш хуб мешавад хотири рӯи эҳромҷон зиндагиатро мустаҳкам кун кани хез пеши зану фарзандат ба хонаат рав оча намедонам чӣ кор кунам намедонам чӣ гӯм дилам ҳамин духта мондай очаҷон дигар на зиндагӣ мефорамад на ягом чӣ ҳоло ӯ ҷавон аст ҳамааш хуб мешавад зиндагӣ пастию баландиҳо дорад ба ҳамааш тоқат кардан лозим ассалом салом очаҷонаш чӣ кор карда истода боша бачаҷони ман чӣ мехӯрда боша ғайр аз шир дар ин хона бо чие ки хӯра очааш ба куҷо нигоҳ карда истода боша ба зани ҳамсоя намедонам ҳасуси кирташа хӯрам ё тиловориёша шавҳараш ба вай лексус харидай ту ба ман як курта ҳам харида наметонӣ ӯ рӯзаку курта харида будум куртаи харидагита як сол шуд ман чӣ маъракае равум ҳамун куртара мепӯшум ман шарми ҳамин либосҳои кӯҳна ман дигар як маъракаи хешута бо рафта наметонам занакҷон як чӣ мегӯм аёдут наброр ҳама вақт шукрона кун инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту фарзанд дошта бошанд инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту хонаву дар дошта бошанд инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту шавҳар дошта бошанд ба зани ҳамсоя чӣ нигоҳ мекунӣ мегӯям ба худододагон ситеза макун ки худододагонро худо додааст ҳаёт дар пешаи худо моро метия ҳеҷ гап не ҳеҷ кам нестем очаҷон лабай бачам ош мепазен
با این دادای تو ما هیچ وقت به آش نمیرسیم. بچه جان حالی ما پول میتیم قطعی اوچش رفته بزرگ خرید میکنین بگونی آش میپزیم ها؟ مایلش تایور شو ما کار میرم تا بزرگ همه برامه فرورم یکم چی خرید که بیو مایلش اوه همی زنک جون ما میبینیم همه پرابلم های زندگی ایادو میبروی احرام خطی کی موندی؟ احرام؟ زرینه را گفتم نگاه میکند. خیلی نقص کردیم. زنک جون انی 300 سومون گیر یکم چی خر؟ ما با این 300 سومون چی خرم؟ روغن گیرم، گوشت گیرم، ارد گیرم. زنک جون از غرغوری تو رکو همی سر ایادم برومده که حتی کرتای کوری ما پوشون آدمی خیلی رفتار نمیکنه شوهر که سهر کار برومد زنک باید با وقتی خوش گسیل کنه خیلی همیش ده خدا با شکر گفتن در کار خدایی بد نکنه همش خوب میشه همین میشد کی میشد راستیگه با همین گپا ما مونده شدم янга ҷон бориш кун се ташт сози нағзи танҷӣ шурик чӣ хеле нағзи созӣ ношигри коро дар ҳамиҷо ҳам ҳаст ҳастм ку биё сеткома бор кун мали гап нест акайт роҳи гирез нест маҳгир ишам гир корои таксӣ чӣ хел мешарамад гаште майда майда ҳай кун гап нест янга як кило аи гирен ама соза дига акам соза тенҷа қимати шаби чанд қашуд набудум ҳама қимата акат бозор намебиёяд биё бунге серкор акам набунги акам рӯи кун бозор хай вай рӯзи дароз кор дай ягон келинат ёфтанд айкло ёфтанд духтари зур киртои нав раҳмат тифлои нав раҳмат мешидай ку ҳо раҳмат акам ана гуфти як сепчикат бигира оли мегира корош соз шавад анхе гапши бизан майли мегумаш ҷигаша сақа духта аҳай ҳами корот намонди пешта нигоҳ кун янгаҷумо барои мурдагӣ мохӣ янгаҷумо чама рӯи кун хунгаи сурашо намешава ту зангирӣ чӣ банге во ҳамраҳи мавори дакашилокат як дирам надорӣ бо зангирӣ ӯ ситоратра мегирифта бошад бара сурара бугӯ ки та шӯри домсоза лек зура шӯрике ай ҳами шӯхиёт намонди ассалому алайкум ва алайкум салом
гардиш аэропорт. хуб шудааст. салом алейкум. мо аз ширкати сохтмонии абртекстил. маҳсулотро ки оварден ҳатман ба ман занг занед. хуб, саломат бошед. акаҷон як чӣ пурсем мумкин? бале пурсед. имрӯз мо як муштарӣ шинондем аз кишвари қазоқистон будем, ба ваё семен дар кор буде. ба мо визиткашона додан. ба ваё семен дар кор буде. шумо гуфте ки шумо дар ширкати сохтмонӣ кор мекунед. аз шумо ба мо тавсия наметиҳед ки кадом сементи хубай, мо ба ваё занг зада гӯем. хуаксин ғайрусимент беҳтарин симент аст ва онҳо метавонанд барои маҳсулоти худ кафолат диҳанд. ман ҳамчун мутахассис ҳамин чия барои шумо тавсия медиҳам ки ҳамин симент истифода барен. сименти хуб аст. ана ин визиткарташон, метавонем ба ҳамин дар тамос шавем. хуаксин ғайрусимент аст? бале бародари азиз. саломат бошед накаҷон. раҳмати калон бародар. саломат бошед накаҷон. салом алейкум. салом алейкум. бухоро 82. хуб шудааст. аз шумо 8 сомонӣ. бахшиш апаҷон, шумо майда надорен? Чӣ? мо 1 сомон бахия дорем, шумо майда надорен? мебахшед, шумо вазифатон аст бахия додан. ёбед. хай монен дафъи дига мегирем. барои чӣ мегирам? вазифатон аст. ёбед бахияи маро. хай шумо 1 минут истен, ози ма майда када мебиёрем. салом алейкум апаҷон, майда надорен? не додарҷон, надорем. салом алейкум акаҷон, майда надорен? не надорам. тағоҷон, майда надорен 10 сомонара? апаҷон, майда надорен 10 сомонара? як дақиқа. салом алейкум, ҳамин 10 сомонара майда мекардем? надорам ака. акаҷон, ҳамин 10 сомонара гире 1 дона 1 сомона хатия битиен. иқа одамо берам шидиян. хай ба хотири худат. ма биги бародар. ҳазор раҳмат бародар. ман барои 300 сомон чӣ харам? ту ба ман як курта ҳам харида наметонӣ? ба ин дадаи ту мо ҳеҷ вақт ба ош намерасем. бачаҷон, ай ба. маҳ бачаҷон, мон гирад бачаст. раҳмат хоҳарҷон. хоҳарҷон, як чӣ пурсам? майлаш. шумо шавҳар доред? бале. хоҳарҷон, то рӯзе ки шавҳаратон дар баратон ҳаст, қадри он касро донед. агар лозим бошад, хоки пояшро тори сар кунед. бовар кунед,
аз рӯзе ки шавҳарам ба садама дучор шуд аз дунё гузашт. ҳоли маро танҳо худам медонам. худо вақте писарчаам бемор мешавад ба беморхона худам танҳо медавам, якпо медавам. ба бозор шиками гурусна худам танҳо медавам. дар зиндагӣ мардҳои хуб ҳам ҳастанд. ҳоло ки шавҳар дорӣ хоҳарҷон, ба қадри шавҳарат рас. хоҳарҷон, барои зан дар зиндагӣ бемард будан хеле душвор аст. бовар кун, хеле душвор аст. ҳатто корҳое ки дар хона бояд мард иҷро кунад, худат иҷро мекунӣ. хушбахт бошед хоҳарҷон. ташаккур барои себ. зиқ нашавед апаҷон. худо хоҳад ҳамаш хуб мешавад. майлаш нағз монед. хайр. وقتی گلی باز مست و علس آمدیا؟ او شرم نمیداری در پیش همسایه ها؟ ما خانه همسایه نه، ما خانه خودم آمدم زنه. آخر من نمیگویم که تو در خانه همسایه ای. او خیریت که من در دولت کار کردم. انا زنک. هر دومون کار کردیم دولت. انا همین خانه را هر دومون دادگی. من از سحر تا بگاه در کاری دولت. بگاه باشد در آش سودا کنی. تو چی؟ مست و علس میگردی. شرم نمیداری؟ انا وای بچه همسایه سمی جان از سحر تا بگاه تاکسی میراند. بگاه باشد 2 کش پول به خانه می آید. با زنش می نالد. اگر تو باری شوهر به میزد وای بر حال وای زن. گوش کن زنک. وای سمیر جان تاکسی دارد زنک. من نداشته باشم چی را بزنم؟ ما توی نمیگویم کار کن. تو اقلا ستونی همی خاندان شو. شد؟ نوشیدن بس کن. او در تای سری کودکان صاف و سلامت در خانه شی؟ خوب شد از زنک. شد؟ فقط ننوش میگویم. خوب شده است. بس میکنم. کی بس میکنی ها؟ کی؟ من کی نوشیدم. وای چی؟ چی است وای؟ این انتیسپتیک. کاش که همون کرونا ویروس تو رو دریاب میکرد. من هم خلاص میشدم و وای هم. بیفایده. گپ زدنی من بیفایده. از سر تا بگاه گپ میزنم. تو زیخ نشو. تو زیخ نشو. وای ترانه مرا میگه تزیق نشو. алло акаҷон салом алайкум. салом алайкум додарҷон, сӯзи хубӣ? мешава акаҷон, чӣ ҳол дорен? коро чӣ хел? бо чӣ проблема кардӣ? не акаҷон, туғрияй. дар ширкати Godzilla кор дуромадам. ба дарсо чӣ мешава? то нисфирӯзира дарс мерам, баъд аз нисфирӯзӣ то бегонина дар иҷа кор мекунам. анаи гапи дига. молодец. худо эҳтиёт кун бачаҷон. бегонӣ ма хона мебиём, якҷоя қати очам мешинем. майлиш? хоб.
алло, салом алейкум. салом алейкум, ширкати Somon такси шуморо гӯш мекунад. маркази саломатӣ рақами 13 як таксиро. баъд аз 2 дақиқа такси дар назди шумо мешавад. хуб, саломат бошед. ташаккури зиёд барои зангатон. салом алейкум. ва алейкум салом. бародарҷон, агар имконият бошад оҳистатар ронед. хоб шудааст. нигоҳ намекунӣ охир. ин хел бефаросатҳо бисёранд, асабонӣ нашавед. бародар, аммо оинатона нигоҳ намекунӣ, мо одам бурдесем, ҳезум набурдесем охир. бародар, мо беақлем, там беақлӣ. ҳайвон, пешаки гап мезанем. бародар, мо ҳайвон нестем, мо одамем. муна нести, пешаки бисёр гап наза. майли ҳай кун. ҷа биё. худоҷон, мекушанд ӯро. восе марказа. дар кӯчаи рӯдаки бухоро як гурӯҳ ҷавонон ронандаи восаи нақлии таксиро ла тукуб доранд. гурӯҳи зудамалро ба ҷои ҳодиса равон кунед. оба монда ҷош, намефаҳмӣ гапа. гадзила мезадая? намефаҳмӣ гапма. итагизалаи. чӣ гапа инҷа ба? айбу шарма намедонӣ? шумо падару модар надоред? шарму ҳаё нест шумода. дан танигоҳ ки хола? буроед аз инҷа тез. 101, 125, мо дар ҷои амалиёт расм. рафиқ генерал, амалиётро бо муваффақият ба анҷом расондем. дар рафти амалиёт 3 нафар ҷинояткорро дастгир кардем. ин бача дар хум дуромад тинҷӣ боша? اگر روزی کسی از من بپرسد که دیگر قصدت از این زندگی چیست، بدو گویم که چون میترسم از مرگ مرا راه بغیر از زندگی نیست، مرا راه بغیر از زندگی نیست. حدیثم را کسی نشنید و نشنید، درونم را کسی نشناخت و نشناخت، درونم را کسی نشناخت و نشناخت.
ولی چندی که نام زندگی داشت سرودم را کسی نن وقت و نن باخت سرودم را کسی نن وقت و نن باخت Умеда? Умеда? ва бачаҷон бачаам телефони ман канӣ дар кисаи май очаҷон ман гирен аката як занг занум дар хубам дуромад тинҷӣ боша э худое ин бача телефоно намебардора туба акат дар хобам дуромад хоб дидам телефонша намебардора тинҷӣ боша э худое акат ягон бор занг назада буд не очаҷон занг назада якам э худоҷон ин бача соз боша чӣ ба телефонша намебардора аллакай шаб шуд и бача куҷо шуда боша хай ҳар куҷое боша олӣ мебиёя марҳамат ассалому алайкум ва алайкум салом марҳамат гузаред бачаҷон якдам ист рафиқ сардор фарзандони мо ҳамин корро бори аввал надониста карданд шояд мебахшедашон надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад мақсади ҷазо ислоҳ намудани ҷинояткор аст
хаб кун бачам, хаб кун. озир дадаҷонаш мебиёяд, ҳар чиз акмон мебиёрад. самирҷон, азизи дилу, шавҳари беҳтарину, ма дар пеши худо яке аз занҳои гунаҳгортарини рӯи оламу, барои ҳама гуноҳом маро бубахш. кӯшиш мекунам дар ҳамаи дунё барои ту яке аз занҳои беҳтарини рӯи олам шавам. роҳбари алоха, лабай гӯш мекунам. кӯшиш кунед ки мушовироне ки дар тамосанд, дар кадом ҳолате ки набошад, бо муштариён меҳрубонона рафтор бояд кунанд. фаҳмо? хуб шуда сардор. сомон таксӣ, салом алейкум. маҷид гӯш мекунад шуморо. кай шуд ин кор? фаҳмо. ташаккури зиёд барои зангатон. як дақиқа, ман роҳбар қидиҳам суҳбат шавам. муҳтарам роҳбар, мумкин? бале, дароед. ба мо аз беморхонаи Истиқлол занг заданд ки дирӯз як ронандаи ширкати моро латукӯб карданд. айни ҳол дар ҳолати вазнин дар беморхона хоб аст. мо ин масъаларо дида мебароем. хуб. дилшод, лабай сардор. мошин омода аст? бале, омода аст. рафта тайёрӣ бин, мебароем. хоб шудааст. алло. алло, салом алейкум. салом. бахши шуморо аз ширкати сомон таксӣ ташвиш медиҳем. бале. бахши шумо оилаи самир мешавед? бале. айни ҳол самир дар беморхонаи Истиқлол қарор дорад. нафаҳмидам. шумо чӣ гуфта истодаен? шумо метавонед равед аз ҳоли ӯ бохабар шавед. саломат бошед. ассалом янга. ситораҷон, эҳрома нигоҳ кун. майлаш. самир ба беморхона афтодааст. хоб шудааст. ман зуд равам, кани чӣ гап аст? ман роҳбари ширкати сомон таксӣ мебошам. аз тарафи беморхонаи шумо ба мо занг зада гуфтанд ки як корманди моро дар раҳ латукӯб карданд. мехостам ки айни ҳол оиди вазъи саломатии бемор аз шумо маълумот гирам. бале бародар, чунин беморро аллакай мо ҷарроҳӣ гузарондем.
мутаассифона ҷигари бемор сахт осеб бардоштааст. сардухтур, агар ягон хизмат бошад, кӯмак бошад, барои ҷони ӯро ба даст овардан мо тайёр ҳастем. муассисаи мо аз ҳама таҷҳизотҳои тиббӣ таъмин аст. чизе ки лозим буд аз дасти мо омад, мо аллакай кардем. боқӣ тақдири бемор дар дасти кирдигор аст. апаҷон, шавҳари ман дар ҳамин беморхонаи шумо афтодааст. номунасабаш хоҳарҷон. сайфу самир, шумо ҳозир як дақиқа истед, ман ҳолати беморро фаҳмам, шуморо даъват мекунам. майлаш? оҳ худоҷон, гуноҳҳои мара бубахш. самирҷони мара дар паноҳи худат нигоҳ дор. хоҳарҷон, шумо оромона рафтор кунед ки ҳолати бемор вазмин аст. рӯи бемор варам аст, шумо аз ин хавотир нашавед. самир, самир, чӣ шуд самир? самирҷон, ҳаёти ман, зиндагии ман, як бори дигар ту нақс шав. ман туро озор намедиҳам. самир, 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 самир. хоҳарҷон, ором бошед. як дақиқа берун бароед, мо ҳолати беморро дида мебароем. хоҳарчаро бароред. амбуларо биёред. сактаи дилашро дидан лозим. қасди як марди мусофир به پناه و سرسپرده بیش از زار خالیم هم برده دستانی پاییز صد بهارایت ولیکن برا نمیگردی تو هرگیز خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان پشت سر افسانه گل پیش گل باغی خزان پوش یا که من باید بمیرم یا تو را سازم فراموش سختی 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 سخت است لحظه تلخی جدایی لحظه که رخت بندی باز پس دیگر نایی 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 خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان
رفتنت قصدی غزل بود، قصدی شیرین و سروده، قصدی یک مردی مسافر به پناه و سر سپرده. خانه خالیست، خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان، خانه خالیست خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. پشت سر افسانه گل، پیش گل باغی خزان پوش، یا که من باید بمیرم یا تو را سازم فراموش. سختی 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 سخت است، لحظه تلخی جدایی، لحظه که رخت بندی، باز پس دیگر نایی نایی نایی. خانه خالیست خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان، خانه خالیست خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. رفتنت قصدی غزل بود، قصدی شیرین و سروده، قصدی یک مردی مسافر به پناه و سر سپرده.